ҳукумати Тоҷикистон пас аз таъхири як сола тасмим дорад нархи истифодаи нерӯи барқро бознигарӣ карда ва боло барад. Далер ҷумъа вазири энергетика ва захираҳои оби Тоҷикистон мегӯяд, афзоиши нархи барқ ба хотири ҷуброни хароҷоти низоми энергетикии кишвар аст. мо бояд чораҳоро андешем, ки вазъияти молиявиро беҳтар намоем. солҳои охир системаи энергетикӣ зарари молиявиро нишон дода истодааст. вазири энергетика дар бораи то кадом андоза боло бурдани қимати нерӯи барқ рақами мушаххасеро номбар накард ва таъкид кард, ки пас аз анҷоми кори гурӯҳи корӣ нархҳои нав муайян хоҳанд шуд. ин дар ҳолест, ки вазири энергетика аз коҳиши тавлиди нерӯи барқ ва афзоиши содирот ба хориҷи кишвар суҳбат мекард. мо содиротро аз моҳи 1 майи ҳамин сол шурӯъ кардем ва моҳи май ва июн содироти барқ ба давлатҳои ҳамсоя асосан Ӯзбекистон ва Афғонистон зиёд шудагааст. дар нимсолаи соли ҷорӣ Тоҷикистон ба Ӯзбекистон ва Афғонистон бештар аз 900 миллион киловатт-соат барқ содир кардааст. ташаннуҷи вазъи амнияти дар Афғонистони ҳамсоя ба низоми содироти барқ ба ин кишвар ва бунёди тарҳи Касса ҳазор халал ворид накардааст. бар асоси маълумоти масъулони вазорати энергетика, феълан дар қаламрави Тоҷикистон 70% корҳои сохтмонии тарҳи хатти баландшиддати Касса ҳазор ба анҷом расидааст. ҷароини нави мавҷуд будае, ки ҳамчун Толибон машҳур аст. 2 сол 3 сол пешам дар воситаи сомонаҳои расмии худ гуфтае буд, ки зидди лоиҳаи Касса ҳазор нест. мо боварӣ дорем, ки ин ба манфиати давлати ҳамсоя аст, ба манфиати шаҳрвандони ҳамсоя аст ва касе, ки дар он ҷо вай накунад, фаъолият накунад, ба лоиҳа таъсирашон намерасонад. мо ин масъалада боварӣ дорем. Афғонистон низ дар ҳудуди худ 65% аз корҳои сохтмонӣ дар тарҳи Касса ҳазорро иҷро кардааст. тарҳи Касса ҳазор як тарҳи байналмилалиест, ки чанд сол пеш иҷрои он бо кӯмаки Бонки ҷаҳонӣ оғоз ёфт ва арзиши он беш аз 1 миллиарду 100 миллион долларро ташкил медиҳад. бар асоси ин тарҳ хатти баландшиддати барқи 750 километрӣ сохта мешавад, ки аз тариқи қаламрави Афғонистон мегузарад ва ба Покистон мерасад.